5 хонандаи синфи ҳаштуми мактаби шумораи 30 деҳаи дар қади ноҳияи Фархор 3 рӯз қабл баъди истеъмоли нӯшобаи спрайт заҳролуд шуда дар ҳолати вазмин ба бемористон интиқол ёфтанд. Раҷабалӣ Қурбонов, сардухтури бемористони ноҳияи Фархор, сешанбаи 10 октябр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳоло 2 нафари заҳролудшуда аз бемористон ҷавоб дода шуда, 3 нафари дигар зери муолиҷаи табибон қарор дорад. ҷаноби Қурбонов афзуд, ки рӯзи шанбаи гузашта ин хонандаҳо баъди истеъмоли нӯшокаи спрайт ба ин ҳолат гирифтор шуда ба бемористон интиқол ёфтанд. ӯ мегӯяд, ки онҳо дар ҳолати вазнин ба бемористон оварда шуданд ва пас аз бистарӣ кардан дар шуъбаи эҳёгарӣ ба худ омаданд. Табибон мегӯянд, ки 5 нафаре, ки ба заҳролудшавӣ гирифтор шуда буданд, дар як синф таҳсил мекарданд ва 14-сола мебошанд. Яҳё Мирзоалиев, яке аз 5 мактабхоне, ки заҳролуд шудааст, аз бемористони ноҳияи Фархор дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки дар дарси тарбияи ҷисмонӣ қарор доштанд, ки яке аз ҳамсинфонашон ба онҳо нӯшобаи спрайт овард ва онҳо аз он истеъмол карданд. Дар натиҷа худро дар бемористон дид. Як манбаъ аз шуъбаи корҳои дохилаи ноҳияи Фархор рӯзи 10 октябр дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки баъди ин ҳодиса мақомоти корҳои дохилӣ ва додситонӣ тафтиш гузаронда, он баклажкаи нӯшокиро барои ташхис ба Душанбе ирсол карданд. манбаъ афзуд, аз фурӯшандае, ки барои мактабхонҳо ин нӯшобаро фурӯхта буд, 24 баклажкаи спрайт гирифта шудааст ва ҳоло таҳқиқ дар ин замина идома дорад. бори аввал нест, ки хонандагон дар мактабҳои минтақаи Кӯлоб аз заҳролудшавӣ дар ҳолати вазмин ба бемористон интиқол меёбанд. соли гузашта дар маҷмӯъ 25 хонандаи мактаби шумораи 3 деҳаи Хоҷағалтони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, Шурободи Пешин аз дорӯи зидди ҳашарот заҳролуд шуда ба бемористон интиқол ёфта буданд.